муассисаи давлатии таърихиву фарҳангии қалъаи Хуҷанд макони баргузории даври вилоятии фестивали озмуни ҷумҳуриявии ҳунармандону косибон беҳтарин устов ва шогирд интихоб гардида, дар ин макони таърихиву саёҳӣ 60 нафар ҳунармандон бо шогирдони худ барои иштирок дар озмуни мазкур ҷамъ омаданд. Ҳар нафар ҳунарманду косибоне ки аз даври шаҳриву ноҳиявӣ ба даври вилоятӣ рохат гирифтанд, масъули дастони худу шогирдонашонро пешкаши ҳакамону тамошобинон карданд. ҳунарҳои кандакорӣ, оҳангарӣ, заргарӣ, дузандагиву пазандагӣ, гулдузӣ, сӯзанидузӣ ва дигар ҳунарҳои мардумие ки дар фестивали озмуни мазкур ба намоиш гузошта шуда буд, воқеан баёнгари таъриху фарҳанги бою қадимаи миллати тоҷик буд. Зеро ҳунармандони иштирокдор қайд намуданд ки ин касбу ҳунарро аз гузаштагони худ омӯхтанд ва ба фарзандону наберагонашон ҳамчун анъанаҳои миллӣ мерос мегузоранд. ҳозир ман чорум насл ҳисоб мешам. Мани фарзанди мо панҷум насл давом дода шудааст. Барои ҳамин аз ҳама пеш барои пешвои миллатумон миннатдори худам изҳор мекунам ки ҳамин ҳунарҳои барои мардумие ба пеш овардан, мана бо ҳамин ҳунарҳои мо аз но риёж гирифта талабот зиёд шуда шудааст. маврид ба зикр аст ки озмуни ҷумҳуриявии ҳунармандону косибон беҳтарин устов ва шогирд дар асоси амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва қарори раиси вилояти Суғд аз 13 марти соли равон дар бораи баргузории фестивал озмуни вилоятии ҳунармандону косибон беҳтарин устов ва шогирд баргузор шуда истодааст ки ин ба ҳунармандону косибон имконияти бештарро барои муаррифии маҳсулоти истеҳсолии худ фароҳам овард. ما خرسندگی که همیشه آزمون اشتراک دیگه با رحمتی که با جناب عالی برای چنین آزمون ها و اشتراک دیگه شاگردی ما 15 و 3 ماه هست. маврид ва зикр аст ки аз рафти баргузории озмун ва масъули дастони ҳунармандон на танҳо сокинон, балки сайёҳони хориҷӣ низ дидан намуда қайд карданд ки дар бисёр давлатҳо саёҳат карданд, аммо чунин имкониятро танҳо дар Суғди Тоҷикистон пайдо карданд. Jacek Hegerle, my przyjechali z Polski, z Krakowa. Nam тоже очень нравится региональные там продукты, все, что тут делает, мы еще не видели, но очень хорошо. Я там пробовал, то вкусные такие там продукты, очень вкусные, но эти ручная работа очень прекрасная, тогда нам очень нравится. Но также в Польше такого нет, другое, тогда нам нравится. И люди хорошие. Я в Таджикистан второй раз. В Согдиана первый раз. У меня очень интересная история. Арийска, тоже Александр Македонский. Это у меня интересно. Это как история, как у нас. Да? Похоже есть. саёҳи дигар аз ҷумҳурии Қирғизистон бо аҳли оилааш ба саёҳати Суғд омадааст. маҳорати заргарону оҳангарон ва дуредгарон барояш бештар писанд омад. ба гуфти ӯ дар ҷумҳурии Қирғизистон низ ҳунармандон зиёд аст, аммо сифату нақшу нигори дар рӯи маҳсулоти ҳунармандони тоҷик тасвир ёфта воқеан бозгӯи таърих аст. Приехали как туристы в Таджикистан. Нам нравится все. Сама аура, сама погода, сама вот это вдохновляет человека, как бы, да. На этом выставке было вот древние, как бы, вот, например, я увлекаюсь вот ножами, да, мне вот она как бы понравилась, да, вот здесь, оказывается, разные их бывают, и цены, и эти сама качества. хонандагони синфҳои болои муассисаҳои таълимӣ дар рафти баргузории озмуни ҷумҳуриявии ҳунармандону косибон беҳтарин устов ва шогирд барои худ доир ба касбу ҳунари аҷдодӣ маълумот гирифтанд. امروز ما با استادان و همسنفان خود به قلعه خوجند آمدیم که چند هنرمندان به ما کسب خود را نشان دادند و ما می‌خواستیم که کسب اینها را تا آخر دوام دهیم. баргузории чунин фестивалу озмунҳо имкон медиҳад ки новбаста аз сину сол ҳар нафар як касби навро интихоб намуда дар рӯзгор истифода барад ва ин иқдоми пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти баргузории фестивал озмуни ҳунармандону косибон беҳтарин устов ва шогирд барои ҳар нафар имкониятҳои навро дар касбу ҳунаромӯзӣ фароҳам меорад. مقصد اساسی ما هم همین بود که همین هر یک خواننده یعنی برای اونی که وی کسب گیرد و یک هنر هم داشته باشد، این برای زندگی او آینده خیلی یاری عملی میرساند. بنابراین من از نام همه اعضایان محفل زندگی چیست برای تشکیل کننده های این آزمون پیش از همه به سروری دولت، پیشوای ملت جناب عالی محترم امامعلی رحمان تشکرهای زیاد میگویم که این آزمون ها یعنی برای در آینده جوانان را در همین روحی مهنت دوستی، در روحیه وطن دوستی تربیت کردن خیلی ضرور است.
озмуни мазкур ки аз рӯи бахшҳои беҳтарин ҳунари қаннодӣ, дузандаю бофанда, коркарди чӯб ва металлу масноти тайёри физилӣ баргузор гардид, баъди тамошо баҳодиҳии маҳорати ҳунармандону косибон аз ҷониби ҳайати ҳакамон таҳти роҳбарии муовини аввали раиси вилояти Суғд муайян гардид. мақсад аз баргузор намудани озмуни мазкур ин рушд намудани фаъолияти ҳунармандӣ, ба сайёҳон муаррифӣ намудани ҳунарҳои мардумӣ ва ба шуғл фаро гирифтани занону духтарони хонашин ва бо ин васила ҷалб намудани ҷавонон, занон ва шогирдон мебошад. қайд гардид ки мақсад аз гузарондани фестивал озмуни мазкур тарғибу рушди ҳунармандӣ, таъсиси ҷойҳои нави корӣ ба шуғли доимӣ таъмин намудан, муаррифӣ намудани маҳсулоти ҳунармандӣ, муайянсозии тамайюлҳои нав дар соҳаи рушди истеҳсоли маҳсулоти ҳунармандӣ бо ифодаи рамзҳои миллии тоҷикӣ, ташаккули мактаби анъанавии усто-шогирд, мактабҳои суннатии авлодӣ ва оилавӣ, густариш додани омӯзиши ҳамаи касбҳои косибӣ ва ҳунармандӣ бо усули усто-шогирд, эҳёи анъанаҳои аҷдодӣ, ҳунарҳои мардумӣ, ҳифз ва нигаҳдории мероси ғайримоддии фарҳангӣ, тарбияи ҳисси зебопарастӣ ва оммавӣ гардондани ҳунарҳои мардумӣ ва дастгириву ҳавасмандгардонии ҳунармандон мебошад. Дар қисми ҷанбастии даври вилоятии озмуни ҷумҳуравии ҳунармандону косибон беҳтарин усто ва шогирд ба 12 нафар ғолибон аз рӯи 4 номинатсия сипоснома, диплом ва маблағ дар ҳаҷми аз 1000 то 3500 сомонӣ тақдим карда шуд. Қудратло Раҳматуллоев, Озод Абдуғафоров. Ахбор.